Тағирёбии боду ҳаво метавонад боиси сар задани бемориҳои гӯшу, гулӯю, бинӣ дар кӯдакон оварда расонад. Мутахассисони соҳаи тиб мегӯянд, ки ба ин бемориҳо бештар кӯдакони то синни мактабӣ гирифтор мешаванд. Фурқат Ҷамолов, мудири шӯъбаи гӯш, гулӯ ва бинии кӯдаконаи беморхонаи клиникавии вилояти Суғд зимни суҳбати телефонӣ афзуд, ки нишонаҳои беморӣ дар кӯдакон зуд аён мешавад. Маҳкам шудани бинӣ, дарди гӯш, дарди гулӯ, резиши оби чашм нишонаҳои бемории мавсимӣ ба ҳисоб меравад. Пасшави ҳарорати ҳаво бисёртар ба кӯдакон ҳамшир ҳолатҳо мешавад, ки шикоятҳо мешавад маҳкам шудани бинӣ, дарди гулӯ. Ҳамин ҳолатҳо оварда мерасонанд ба гӯш, дарди гӯш оварда мерасонанд. баъди ин шикоятҳо шудан ҳатман ба духтури минтақавӣ ё духтури лор муроҷиат кардан даркор. Табобат накардани бемории гӯшу, гулӯю, бинӣ дар кӯдакон оқибатҳои нохуш дошта, дар ҳолати пешгирӣ накардан ба бемориҳои гаймарит оварда мерасонад. Бемории дарди гӯш дар тиб газаки гӯши миёна меноманд, ки дар натиҷаи беаҳамиятӣ метавонад ба паст шудани шунавоии гӯши кӯдак таъсир расонад. мутахассисони соҳаи тиб тавсия медиҳанд, ки дар ҳолати ивазшавии боду ҳаво кӯдакони худро эҳтиёт намуда беҳуда ба кӯчаҳо набароранд. дар ҳолати баромадан ба кӯча ҳатман ниқоби тиббӣ дошта бошанд. тавсия ҳамин ки вақте ки ҳамин ҳавоҳои хунук сар мешавад, ҳатман кӯдакҳо эҳтиёт кардан даркор, ки обҳои хунук нанӯшанд ва бесартӯш набароянд ба кӯчаҳо. вақте ки ҳамин ҳо ҳаст, тез тез ҳамин гулии биниҳои бо фуротирин ва рамашка чамконда истодашон даркор ва ҳатман бо реҷаи ниқобиро риоя карданашон даркор. бемории гӯшу, гулӯю, бинӣ бемории мавсимӣ буда баъзан бемориҳои боди гармӣ низ меноманд. Фурқат Ҷамолов, мудири шӯъбаи гӯш, гулӯ ва бинии кӯдаконаи беморхонаи клиникавии вилояти Суғд гуфт, ки тағирёбии якбораи боду ҳаво сабаби пайдоиши ин беморӣ мегардад. ӯ афзуд, ки ин беморӣ гузаранда буда, дар ҳолати гирифтор шудани як нафар кӯдак бояд масофаро аз дигар кӯдак риоя намуд. Абдувалӣ Ҳомидов, сардори маркази обу ҳавосанҷии вилояти Суғд, зимни суҳбат гуфт, ки аз санаи 10 то 14 сентябр дар ҳудуди вилоят ва задани шамол дар назар дошта шудааст. ҳарорати ҳаво низ мӯътадил буда, аммо боришот пешгӯӣ намешавад. ҳамчунин газҳои атмосферӣ аз меъёри консентратсия зиёд ба қайд гирифта шудааст. чанг ва дигар газҳои атмосферӣ аз қабили соф будани боду ҳаво ва тағйир мондани боду ҳаво консентратсияи онҳо зиёд мешавад. дар баъзе вақтҳо зиёд шудани газҳои диоксид сери ва диоксид азот, ки аз меъёри ПДК бо забони тоҷикӣ гӯем консентратсияи ҳадди меъёр зиёд шудааст, дар баъзе вақтҳо ва касалиҳои мавсимӣ оварда мерасонад. мутахассиси маркази обу ҳавосанҷии вилоят низ сабаби афзоиши бемориҳои шамолхӯрдагиро бо воситаи шамол паҳн шудани вирус арзёбӣ намуд. Абдувалӣ Ҳомидов гуфт, ки микробҳое, ки дар ҳаво ҳастанд, дар ҳолати шиддати шамол метавонанд аз як нафар ба дигар нафар сироят шаванд. мутахассисони соҳаи тиб мегӯянд, ки дар ҳолати боридани борон метавонад бемориҳои мавсимӣ кам гардад, аммо боришоти борон то охири ҳафтаи дигар ба чашм намерасад. худ ва кӯдакони худро аз бемориҳои мавсимӣ ҳифз намоед. гузориши Саид Мухтор Сайданвар барои барномаи иттилоотии Хабар.